سلام دوستان، در این درس درباره زمانهای فعل یا времена глагола در زبان روسی صحبت میکنیم. در زبان تاجیکی و در زبان روسی هم سه شکل اساسی زمان فعل وجود دارد. زمان گذشته که به زبان روسی میشود прошедшее время، زمان حاضره که به زبان روسی میشود настоящее время و زمان آینده که به زبان روسی میشود будущее время. این سه شکل اساسی زمانی فعل هستند اینها، اما شکل‌های دیگری زمانی هم فعل دارد که ما در درس‌های بعدی درباره آنها برایتان مفصل‌تر صحبت خواهیم کرد. این زمان‌ها در زبان روسی با اساس‌های فعلی و پسوندهای شخص و شماره فعل ساخته می شوند. همان گونه که گفتیم زمانهای فعل در زبان روسی از اساسی مصدری فعل و اساسی زمانی حاضره یا آینده فعل با علاوه کردن پسوندهای شخص و شماره فعل ساخته می شوند. حالا اساسی مصدری فعل را ببینیم که چی است. اساسی مصدری فعل با پرتافتن پایانه مصدری از فعل زبان روسی حاصل می شود. مثلا اینجا می بینیم فعل پیسات که به زبان تاجیکی معنای این فعل می شود نوشتن. این فعل پیسات ببینید در اینجا من نشانش دادم، از دو قسمت عبارت است. اساسی فعل پیسا و پایانه مصدری فعل ت و علامت جدایی. برای حاصل کردن اساسی مصدری فعل ما از این فعل پایانه مصدری را که ت و علامت جدایی است و به زبان روسی می شود окончание неопределенной формы глагола، این را ما می پرتاییم و می ماند پیسا که این اساسی مصدری فعل است. و اینجا فعل سپایت رو میبینیم که در زبان تاجیکی معنایش خوابیدن، خفتن یا خواب کردن است. این فعل هم از دو قسمت عبارت است. قسمت اول سپا که با رنگ آبی ما آن را نشان دادیم و اساسی فعل است و ت و علامت جدایی که پسوند مصدری یا پایانه مصدری است. وقتی که ما این پایانه مصدری یا پسوند مصدری را میپرتاییم که به زبان روسی این میشود окончание неопределенной формы глагола، یعنی پسوند یا پایانه مصدری را در زبان روسی окончание неопределенной формы глагола میگویند. وقتی که این را میپرتاییم میماند تنها چی؟ سپا که این اساسی مصدری فعل است. یا فعل نستی را میبینیم که معناش چی است؟ بردن. این فعل هم از دو قسمت عبارت است. قسمت نست که اساسی فعل است به زبان روسی основа глагола می شود و تی پایانه مصدری یا پسوند مصدری است که به زبان روسی می شود окончание неопределенной формы глагола. وقتی که این رو ما می پرتاییم می ماند نیست. و از همه همین اساس های فعل، اساسی مصدری فعل گفتیم اینها رو همش رو شکل های زمانی فعل ساخته می شود با علاوه کردن پسوند های شخص و شماره فعل. حالا در مثال ها ما با هم دیگر این موضوع رو می بینیم. از زمان گذشته فعل شروع می کنیم. زمان گذشته عملی را افاده می کند که در گذشته انجام شده است. حالا شکل‌های زمان گذشته را ما در مثالی فعل نوشتن که به زبان روسی پیسات می شود می بینیم. خب در زبان تاجیکی فعل نوشتن از دو قسمت عبارت است که نوشت با رنگ آبی ما اینجا اشاره کرده ایم اساسی فعل است و ان پسوند مصدری یا پایانه مصدری فعل نوشتن در زبان تاجیکی و اصلا ان پسوند مصدری همه فعل ها در زبان تاجیکی است. و در زبان روسی ببینیم که اینجا پیسا اساسی
مصدری فعل است و ت و علامت جدایی چون که قبلا گفتم این пасванди мастарӣ ё поёнаи мастарист ки ба забони русӣ мешавад окончание неопределённой формы глагола. ҳоло бибинем чӣ ту мо шаклҳои шахсии феъли замони гузаштаро месозем. масалан мисол меорем бо феъли навиштан ман нома навиштам. феъли навиштам яъне ман навиштам бибинед чӣ ту ҳосил мешавад. мо анро мепартоем, амро ки пасванди шахси якуми феъл аст изофа мекунем, мешавад ман навиштам. ва дар замони гузашта бибинем ки феъли забони русӣ чӣ ту навишта мешавад. мо пасванди мастарии феъли писаро ки инҷо гуфтем бо партофтани т ва аломати ҷудоӣ мегирем, мешавад писа ва танҳо л изофа мекунем, мешавад писал я писал письмо. ҳарфи л дар инҷо пасванди замони гузаштаи феъл дар забони русӣ аст ки аксарияти феълҳои забони русӣ ба ҳангоми истифода дар замони гузашта ҳамин пасванди леро мегиранд. я писал письмо. хуб, инҷо мебинем ки барои шахси дуввум чӣ ту мешавад. барои шахси дуввум мешавад ту нома навиштӣ дар забони тоҷикӣ. бибинед ки ҳамин навишт мемонад ва пасванди шахси дуввум ки и аст изофа мешавад ба он, мешавад ту навиштӣ. дар забони русӣ чӣ мешавад? ты писал письмо. бибинед ки барои шахси дуввум дар забони русӣ ҳамун шакле овардааст ки дар шахси якум истифода шудааст. яъне дар замони гузашта феълҳо дар забони русӣ барои ҳамаи шахсҳо як шакли чиз доранд, навишт доранд. инҷо бибинед шахси якум писал, шахси дуюмам мешавад писал ва ҳоло шахси сеюмро бибинем ки дар забони русӣ мешавад вай ӯ нома навишт, дар забони русӣ мешавад он писал письмо. мебинем дар шахси сеюм ҳам ҳамун писал омадааст, яъне асоси феъли писа бо изофа кардани пасванди л ки баёнгари замони гузаштаи феъл аст ва ҳамон гуна ки мебинед дар ҳамаи ин се шакли шахсӣ ҳамон як шакл истифода мешавад, яъне писал. фарқ намекунад ки бигӯед ки масалан барои ман ҳам ки я ҳаст мешавад писал, барои ты ҳам мешавад писал, барои он ҳам мешавад писал. яъне мисли забони тоҷикӣ ки бибинед инҷо шахси якум навиштам мешавад, шахси дуюм навиштӣ мешавад, яъне ам мегирад, и мегирад дар инҷо феъли навишт ва дар шахси сеюм аслан ҳиччи намегирад. дар забони русӣ шакли феъл танҳо аз нуқтаи назари замон фарқ мекунад ки аломаташ ҳамин пасванди л аст, дар ҳамаи шахсҳо меояд, аммо шакли шахсиш фарқ намекунад. танҳо шакле фарқ мекунад ки масалан вақте ки шахси сеюм зан бошад ё ҷинсияти занона бошад, мо ба феъли писал якта чӣ изофа мекунем дар охираш а. ана писала письмо. он писал письмо барои мард аст ё барои исмҳои ҷинсияти мардона аст ва ана писала барои исмҳои ҷинсияти зан аст. ва ҳоло бибинем ки барои шахси ҷамъ феъли замони гузашта чӣ хел мешавад. дар забони тоҷикӣ барои шахси якуми ҷамъ мо мегӯем мо нома навиштем, ки дар инҷо бибинед феъли навиштан асоси замони гузаштаи феъл аст ва барои шахси якуми ҷамъро сохтан мо изофа мекунем пасванди шахси якуми ҷамъи феълиро ки м мешавад ва ба забони русӣ мешавад мы писали письмо. бибинед ки барои шахси танҳо мегуфтем
я писал письмо, аммо барои шахси ҷамъ мегӯем мы писали письмо, яъне и нишонаи ҷамъ будани шакли феъл аст. фаҳмидед? ва бубинем ки дар шахси дуюм чӣ ту мешавад. Дар шахси дуюм мегӯем ба забони тоҷикӣ шумо нома навиштед, яъне ба асоси феъли замони гузашта мо пасванди феълии шахси дуввуми ҷамъро ки эд аст изофа мекунем ва ҳосил мешавад навиштед. аммо дар забони русӣ бубинед чӣ мегӯем инро. Вы писали письмо. бубинед ки мо дар ин ҷо ҳам феъли замони гузаштаро ки бо пасванди ле ҳосил шуда писал буд дар шахси танҳо, якта и изофа мекунем ки пасванди шакли ҷамъи феъли замони гузашта аст ва мешавад ҳосил вы писали. ва бибинем дар шахси сеюм чӣ ту мешавад. Дар шахси сеюми ҷамъ мо мегӯем ба тоҷикӣ онҳо нома навиштанд, яъне асоси феълии замони гузаштаро изофааш мекунем пасванди феълии шахси сеюми ҷамъи замони гузашта ки анд аст ва мешавад онҳо навиштанд. дар забони русӣ мегӯем ҳаминро они писали письмо. дар забони русӣ бибинед ки мо ҳамун феъли писалро гирифтем ва якта и изофа кардем ки нишондиҳандаи шакли ҷамъи феъл аст. дар забони русӣ ҳам барои шахси якуми ҷамъ, ҳам барои шахси дуюми ҷамъ ва ҳам барои шахси сеюми ҷамъ феъли замони гузашта ҳамон як шакл дорад ки дар шакли ҷамъ меояд. масалан мегӯем мы писали, они писали, вы писали ё они писали. барои ҳамаи ин се шахси ҷамъ ҳамон як шакл ки ҷамъро ифода мекунад истифода шудааст. яъне дар шакли танҳо агар мо писал истифода бикунем, дар шакли ҷамъ мо писали истифода мекунем. ана акнун хулоса мекунем он чиро ки мо дар ин мисолҳо бароятон гуфтем. шакли феълҳо дар замони гузашта вобаста ба ин ки амали феълро исми ҷинсияти занона, мардона, хунсо ё исми танҳо ё ҷамъ анҷом додааст фарқ мекунанд. ин қоидаро мо бо мисолҳо дар ин ҷадвал бароятон овардаем. бибинед, инҷо мебинем барои ҷинсияти мардона барои шахсҳои танҳо мешавад, барои шахси аввали танҳо мешавад я писал, барои шахси дуввуми танҳо мешавад ты писал, барои шахси сеюми танҳо мешавад он писал дар ҷинсияти мардона. ки ин ҳарфи ле ки дар охираш бо ранги сурх мо нишон додаем, ин пасванди замони гузаштаи феъл аст. ё дар ҷинсияти занона мебинем ки мешавад шахси якуми танҳо мешавад я писала. бибинед, ба писал мо а изофа кардем, ба хотире ки касе ки я писала мегӯяд зан аст ё духтар аст. ё мегӯем ки ты писала агар зан ё духтар бошад, яъне аро изофа мекунем ки нишондиҳандаи ҷинсияти занонаи феъл аст. ё ана писала ки ин шахси сеюми феъл аст ки боз ҳам бо изофа кардани пасванди а ки нишондиҳандаи ҷинсияти занонаи феъл аст сохта мешавад. хуб, барои ҷинсияти хунсо ё средний род ки мегӯянд дар забони русӣ, мо мегӯем я писало, ты писало. ба хотири чӣ ман инро бо ин ранги хокистарӣ инҷо инро нишон додам? ба хотире ки ин танҳо аз лиҳози дастурӣ ё ки грамматика ин ду мисолро метавон мисол овард, аммо дар амал ба ин шакл шакли хунсо масалан дар ҳолатҳои нодире истифода мешавад. ё шахси сеюм агар бошад мегӯем ки ано писало, масалан агар як ҷинсияти хунсо чизе навишта бошад, ки ин дар ин шакл омадани феъл албатта танҳо ба
اسم‌های رابطه میگیرد یا جانشین‌های رابطه میگیرد که جنسیت خونسا دارند. و در شخص جمع ببینیم که چی خیلی میشود که ما میگوییم در شخص جمع اول ما میگوییم می پیسالی، در شخص جمع دوم میگوییم وی پیسالی و در شخص سوم جمع میگوییم انی پیسالی. که ببینید در همه این سه شخص فعل همون یک شکلی نوشت را دارد. این بود درباره زمان گذشته فعل در زبان روسی. فکر میکنم 2 بار 3 بار یا بیشتر این ویدیو را ببینید خواهید یاد گرفت این موضوع را و این چیز را یاد بگیرید، باز در قدم بعدی برایتان آسانتر شده رفتن میگیرد آموزش این درس ها. موفق باشید.